салом бинандагон ва ҳамватанони гироми қадр. тамошои филми ҳуҷҷати хиёнат тавонист ки симои аслии хоинони давлату миллатро нишон диҳад. тавассути ин филм дубора миллати тоҷик, сокинони шарафманди тоҷикистон шинос шуданд бо чеҳраҳои аслии бадхоҳони миллати худ. шинос шуданд бо душманони ашадии миллати худ. он чанд чеҳраи касифу палиде ки тавассути филми ҳунарии хиёнат нишон дода шуд, маъзарат мехоҳам, тавассути филми ҳуҷҷатии хиёнат, чунки он филми ҳуҷҷатӣ буд, дид симои аслии кабирӣ, муҳаммад иқболи садриддин, мирзои салимпур, муҳаммад юнуси истаравшанӣ ва чандин нафар душманони миллати тоҷикро ки симои аслияшонро филми ҳунарии хиёнат нишон дод. дӯстони азизам, як чизро фаромӯш накунед ки миллату давлат он тараф истад, вақте ки як нафар кӯшиш мекунад обрӯи як шахси дигарро дар назди атрофиён паст кунад, аз барои нафси худ шуда, аз вай дида разилтарин, аз вай дида бевиҷдонтарину беимону бедину бемазҳабтарин инсон дар дунё нест. вақте ки имрӯз ин қадар ободӣ аст, ин қадар озодӣ аст барои мо шаҳрвандон, чӣ гуна баъди оне ки тамоми ҷиноятҳои содиркардаи ин душманони ашадӣ ба мардум нишон дода шуд, дубора сар баланд мекунанду шарм надошта мардумро гумроҳ кардан мехоҳанд. мо хуб медонем ки онҳо даъвати иваз кардани ҳукуматро доранд ва мехоҳанд мисол мегирем ҳокимиятро ба даст оранд. онҳо ҳаргиз аз уҳдаи идора кардани ҳокимият намебароянд. дӯстони азиз, барои чӣ? барои он ки онҳо ба ғайр аз қатл, куштор, аз хоҷагони хориҷии худ ба даст овардани маблағҳои калони пулӣ дигар ҳунар надоранд ва ба ҳамин хотир қарзи шаҳрвандӣ, қарзи мусалмонии ҳар яки мову шумо аст ки мубориза барем, имконият надиҳем ки ин разилон, ин ҳаромзодагон имкони нафас кашидан надошта бошанд. чунки амалҳои ғайриинсоние ки инҳо иҷро мекунанд, бо дидани ин амалҳояшон инсон бовар намекунад ки чунин нафарон аз модар, аз зан таваллуд шуда бошанд. чунки он ваҳшиҳои даррандае ки дар ҷангалҳо ҳастанду нисбати ҳайвони худ мисол мегирем раҳм надоранд, ана ин касофатҳо ҳам чунин бераҳм ҳастанд. ба ҳамин хотир ҳамватанони азиз, муроҷиати ман ба шумо ҳамин аст ки як бори дигар ҳамин филмро аз аввал то ба охир тамошо кунед ва хулосаи худро барореду баҳри дурахшонии давлату миллати худ саҳми арзандае гузошта бошед. бо умеди тансиҳатии ҳар яки шумо ҳамватанони гироми қадр хайру хуш мекунам ва то суҳбатҳои оянда ҳар яки шумо тансиҳату сарбаланд бошед.